Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон ба Салиби Сурхи Байналмилал иҷозат додааст, ки Марям Шоева кӯдаки даҳсолаи тоҷикро аз Ироқ ба ватан биорад. Марям Шоева феълан дар яке аз паноҳгоҳҳои Ироқ аст. Марям Шоев бобои Марям рӯзи 28 март дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, мулоқоти онҳо бо масъулони Салиби Сурх ва мақомоти Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон ҳафтаи гузашта сурат гирифт. ҳамсӯҳбати мо гуфт, пас аз маълум шудани сарнавишти набирааш бо кӯмаки масъулони Салиби Сурх то ба ҳол 2 дафъа тариқи видео бо Марям суҳбат кардааст. Дар охирин тамос Марям гаштаву баргашта аз бобояш пурсидааст, ки кай ӯро ба Тоҷикистон бармегардонанд. Марям Шоева гуфт, мақомоти Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон ваъда доданд, ки давоми моҳҳои наздик кӯдакро ба ватан бармегардонанд. масъулони раёсати иттилоот ва таҳлили Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон ба радиои Озодӣ гуфтанд, ки воқеан ҳам дипломатҳои тоҷик дар самти баргардонидани кӯдакон ба ватан бо ҳамкорони ироқияшон гуфтушунид доранд. Ба гуфтаи Марям Шоев, вазъи набирааш зоҳиран хуб аст, аммо хоҳиш дорад, ки ҳарчи зудтар ӯро ба Тоҷикистон биёранд. Марям дар охирин тамос дар бораи вазъи саломатӣ ва шароити нигаҳдориаш гуфтааст, ки устухони пояш шикастааст ва ҳанӯз як сими дигараш гирифта нашудааст, аммо роҳ гашта метавонад. Ба гуфтаи Марям Шоев, ба нақл аз набирааш бар асари бомбафканӣ падару модар ва хоҳару бародаронашро аз даст додааст. Марям навраси тоҷик ним сол қабл дар Ироқ пайдо шуд, вале то авохири моҳи феврали имсол мақомот мегуфтанд, ки ҳуввияташ мушаххас нест. Рӯзи 20 феврал ба радиои Озодӣ маълум шуд, ки Марям духтари Ҷамолдин Шоев сокини ноҳияи Ҳисор аст, ки ҳамроҳи ҳамсараш Садбарг Шомирзоева сокини Душанбе ва 4 тифлаш соли 2016 бо қасди Миср Тоҷикистонро тарк кардааст. Пайвандонаш мегӯянд баъдан хабар ёфтанд, ки тифли панҷуми онҳо низ таваллуд шудааст.